апаҷон, чӣ кор кардестен? Ман худа мерум. Шумо бирен дарс тайёр кунен, бихонен. И хоҳар нест, як фариштай. Апаҷон, ман дабтен ман худа мекунам. Шумо бирен чизчоратонро ҷамъ кунен. Охи ҳамаи умеди хонагӣ ёда шумоай. Ростша бигӯ, хоҳари ман ё ҳафтум қабат мӯъҷиза. Изом натен. Апаҷон, апаҷон. Ҳа, хоҳари ҷонум, пораи қалбам. Чӣ кор кардестен? Охи ман худам ҳамиҷоям ку. Эй худоҷон, раҳмат ки хеле хоҳари меҳрубона барои мара додӣ. Биё Эниса. Хоб. Ҳа, хоҳарҷон, тинҷияй? Ҳа, хостгорҳо омадай. Насиб куна ба наздики туй. Шу мекунам. Чӣ мекунӣ? Шу мекунам апаҷон. Шумо бирен, дарсотонро тайёр кунен. Карьера кунен, бирен. Ҳозир бузуд мекашме, ман шу мекунам. Ман мекунам. Дод назасини ман маймун. Корота ки кунам меҳрубон, пораи қалбтима, акунал маймун шидам. Ҳозир ҳами чоя ай сард мерезам. Войникта да сард майда мекунам. Во, мебинем ки кира майда мекунам. Духтарҷон, чой. Лаббай, омадам.